соҳаи маориф чун соҳаи калидӣ пайваста дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, бо дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати фароҳамоварии шароити зарурӣ, баландбардоштани сатҳу сифати таълим дар саросари кишвар тадбирҳои муассир амалӣ мегарданд. Давоми 30 соли соҳибистиқлолӣ садҳо мактабу иншоотҳои замонавӣ қомат афрохтанд. Ин соҳаи ҳаётан муҳим пайваста дар зери назару ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. пешвои миллат соҳаи маорифро дар паёми имсолии худ ба Маҷлиси олӣ омили муҳимтарин таҳкими давлат ва наҷоти миллат унвон кардаанд. сиёсати созандаи роҳбари давлат дар 30 соли соҳибистиқлолӣ заминаҳои бунёдии низоми маорифро ташаккул ва рушд дод. Дар ин раванд теъдоди зиёди иншоотҳои соҳаи маориф бунёд ва азнавсозӣ карда шуда, шароити таҳсил ба сатҳи баланд бароварда шуд. соли таҳсили 2021 дар вилоят 944 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 2 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 39 муассисаҳои таҳсилоти асосӣ, 831 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, 23 гимназияву 25 литсей, 1 мактаби президентӣ, 2 мактаб барои хонандагони болаёқат, 3 мактаб кӯдакистон ва мактаб-интернату интернат барои кӯдакони ятиму бепарастор фаъолият дошта, дар онҳо 579504 нафар хонандагону тарбиятгирандагон ба таълим фаро гирифта шуданд. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар вилояти Суғд ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳ равона шуд. шумории муассисаҳои таҳсилоти умумии бинояшон садамавӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 46 адад муайян гардида, давоми 11 моҳи соли равон 12 муассиса барқарор карда шуданд. илова бар ин барқарорсозии 18 бинои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ идома дорад. аз 228 бинои муассисаҳои таъмирталаб 222 адад дар назди 39 муассисаҳои таълимии вилоят, 330 синфхонаҳои иловагӣ бо 9070 ҷойи нишаст, 4 толор ва 2 майдончаи варзишӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ ба истифода дода шуданд. Инчунин бинои 15 муассисаи таълимии нав бо 5990 ҷойи нишаст дар як баст ва 8 муассисаи томактабӣ бо 1660 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода шуд. илова бар ин бинои 2 муассисаи таҳсилоти миёна бо 1060 ҷойи нишаст дар ноҳияи Ашт, бинои 2 муассисаи таҳсилоти томактабӣ, аз ҷумла дар шаҳри Исфара як муассиса бо 120 ҷой ва дар ноҳияи Ашт як муассиса бо 80 ҷой барои ифтитоҳ омода мебошад. бояд қайд кард, ки яке аз падидаҳои муҳими даврони истиқлолияти давлатӣ дар қатори мактабҳои ҳамагонӣ ба вуҷуд омадани шаклҳои нави муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, яъне мактабҳои шакли нав, литсею гимназияҳо ва мактабҳои хусусӣ ба шумор меравад. вилояти Суғд дар таъсис додани мактабҳои типи нав мавқеи муҳимро ишғол кард. бо мақсади беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ ва тавсеаи тафаккури техникии насли наврас, солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардид. вобаста ба ин дар муассисаҳои таълимӣ кабинетҳои фаннӣ таъсис ва бо таҷҳизоту технологияҳои соҳавӣ таҷҳизонида шуданд. масалан, мувофиқи барномаи компютеркунонии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, аксарияти муассисаҳои таълимӣ бо техникаи ҳозиразамони компютерӣ муҷаҳҳаз гардиданд. дар доираи иҷрои барномаи давлатии амалӣ намудани технологияҳои иттилоотии коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилоят барои солҳои хониши 2018-2022 соли 2021 ба муассисаҳои таълимӣ дастрас намудани 2892 компютер ва 211 тахти электронӣ ба нақша гирифта, дар 11 моҳи соли ҷорӣ 922 адад компютер ва 118 тахти электронӣ дастрас шудааст. алҳол дар 113 синфхонаҳои компютерӣ 20194 компютер ва 2928 принтер мавҷуд буда, 748 тахти электронӣ ва 1074 проектор мавриди истифода қарор доранд. солҳои охир масъалаи ғамхорӣ дар ҳаққи омӯзгорон ва беҳтар намудани сифати таълиму тарбия пайваста дар мадди назари ҳукумати кишвар қарор гирифтаанд. ҳамасола олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ, шаҳрӣ ва ноҳиявӣ оид ба илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот гузаронида шуда, ғолибони озмунҳо аз лиҳози моддию маънавӣ қадршиносӣ ва ҳавасманд гардонида мешаванд. дар давраи истиқлолият дастовардҳои хонандагону омӯзгорони вилоят сол аз сол афзун гардида, фаъолнокии онҳо дар озмунҳои ҷумҳуриявиву байналхалқӣ бештар ба назар мерасанд.
ман расулзода Изза, хонандаи синфи 11-уми мактаби президентӣ барои хонандагони болояқат дар шаҳри Бустон дар Олимпиадаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Анталияи Туркия баргузор гардид, сазовори ҷойи сеюм аз фанни биология ва ҷойи дуюм аз фанни забони русӣ гардидам. имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимӣ омӯзгорони пуртаҷриба дар самти кор бо хонандагони болоёқат тамоми маҳорату малакаи хешро мавриди истифода қарор дода кӯшиш мекунанд, ки хонандагон бештар дар олимпиадаҳои байналмилалӣ, олимпиадаҳои фаннии хонандагон, олимпиадаҳои фосилавӣ иштирок кунанд. Аз ҷумла бо ташаббуси омӯзгорони навовар пуртаҷрибаи муассисаи таълимии мо низ дар олимпиадаи фаннии хонандагон дар сатҳи ҷумҳурӣ 5 нафар хонандагон иштирок намуда, аз онҳо 2 нафар аз фанни физика ва таърихи халқи тоҷик соҳиби сипоснома гардиданд. дар соли 2021-2022 хонандагони вилоят дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявии фаннию даставӣ иштирок намуда, сазовори 473 ҷойи ифтихорӣ, даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ 129 ҷойи ифтихорӣ, дар олимпиадаи ҷумҳуриявии даставӣ 132 ҷойи ифтихорӣ ва дар олимпиадаи спеллингби соҳиби 4 ҷойи ифтихорӣ гардиданд. ҳамин тавр масъалаҳои рушди мактабу маориф, тарбияи насли наврас ҷавонон самти афзалиятноки сиёсати маънавӣ бунёди пешвои миллат ва ҳукумати Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои рушди он ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир мегардад.